Daion Lexi соли боришиш 1994. Объем моториш 1.6. Hujjatosh chand xonadagi aka? Hujjatosh bu chidagi aka, hujjatosh ham minus mene. Hujjatosh bu chidagida, hujjatosh ham minus. Gaz benzin? Oh. Elektropaket. Сузишвориш газ бензин. Пробег 360,000. Коробка механик. Нархш чанд такар мира? 13000. Нархш 13000 сомон. Бо савдо меша? Бо савдо меша. Я номерои дар кор медидин ака? 93 377 66 77. Opel Sedan. Соли бароришиш 1996. Объем моториш 1.6. Ами кори мекунем дар номи шумо дар кошам мекунем. Давай мисмани суннати махм дар простой дорам. Hujjatosh chand xayr aka? 7 moy diga hujjat dora, tonirovkash ham digasham. Gaz benzin ay? Suzishvorish gaz benzin adak. Yo kondisioner doran? Ne doran? Narx chand g'oftun ira? Narx 26000 bo savdo mesh. Ya nomeroy telefon dar kori medidin? 905 77 0131. Mercedes kompressor. Solish chand nago? Aka solish chand g'oftun ira? Soy borish 2001. Объем мотора чанд хай? Объем мотора 1.8. چند خواهی دیگه اوجا دو راکا؟ یک سولا؟ داکومنتوش یک سولا نه و یک ماه گذاشته. پرام بگیش کلید کتیم نه. این از سوزیشورش چیه اکا؟ Gaz benzin ha? Gaz benzin. Narx chand khay? 35000 so'm. Ya nomeroy telefon dar kor medidin? 907 12 34 93. Opel Duty. Соли боришиш 1997. Объем моториш чанд гуфтин ака? 1.6 простой. Объем моториш 1.6 простой. Hujjatosh chand khayra? 7 mohi diga hujjat dora. Gaz benzin aka? Benzin toza. Benzin toza.
коробкаш механик. нақша чанд та гуфтани рака? 18 تا بود سودا میشه. нақш 18000 бо савдо мешавад. 15 تا метр дорад. 15 та ҷойӣ мешуда гуфта. яън номерои телефони дар кор медем ака. 501 10 88 62 87 62. Opel Astra J Sol barorish 1998 мотор 1.6 сӯзишвори газу бензин. Не YouTube сӯзишвори газу бензин. Коробка механика. Пробег 66868. нархи чанд та? 28. ҳамин номеро 1234 чанд гуфтед? гап зани номеротуно хайка. 900 чанд? 93 198 21 27. нархи чанд та гуфтед? 28000 нархш. Opel Duty Sol barorish 1997. объем моториш 1.6. Простой, а? Простой. Duty сотка. Газу бензин. Сӯзишвори газу бензин. дискош гап нест. ҳуҷҷат чанд вақт дора? ҳуҷҷатош нав тамом шудага. касе бихара ҳуҷҷатош аз торӣ мекунед ё ки мекунад соҳиби мошин? سعودات خوری کرد و گم میزنه. нархаш 25 میلیون سعودا میشه. нархаш 25000. задаги пусидаги надора? نه. вообще то زاگی نداره. механика коробка. пробегаш 450258. люк дора. кондитсионер надора ё ака? نه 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 دوب داره. люк дора, кондитсионер надора. 25 та нархаш? با سعودا میشه. бо савдо мешавад. номеро телефонтона гап занед ака. 901 901 44 77 62. камтар уснавешен ака. велосипед соли бароридишакаш 1993. 1.6 мотор, газу бензин. газу бензин. ҳуҷҷатош яксола. ира ҳуҷҷатош яксола. салони даруниш тоза будай. солиш 93 ҳам боша ки даруниш тоза будай. торпедо ҳамин чизои даруниш солиш 97. чизои 97 задаги. админи канали олами синамо диде ин аста. ин ая бор нигоҳ ка админи олами синамо. нархаш 15000 бо савдо дорад. 15000 бо савдо мешавад. номеро телефонта гап зад. 931 16 97 73. бахши як ҳадис. аз абу ҳурайра разиаллоҳу анҳу ривоят аст ки гуфт: пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: касе ки дурӯғ гуфтан
ва амал кардан ба дурӯғро тарк нагӯяд, барои худованди мутаол ҳоҷате нест ки чунин шахсе хурду нӯши худро тарк намояд. дӯстони азиз, нақшаҳои дигари моро дастгирӣ кинед. Дар канали Ҳамватан ТЖ хонаҳои фурӯшӣ мешавад. Дароен обуна шавен ва дар канали Мошин ТЖ бошад, Мошин бозор аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳри Бохтар мешавад. Дар канали Паём ТВ Мошин бозор аз ноҳияи Восе деҳаи Ҳулбуг мебарояд. дар ин каналҳо обуна шавен. Силкаҳошон дар описани видео аста, яъне дар таги видео, ё ин ки ба ҳамин номҳо поиски YouTube. аз шумо як тугмаро пахш кардан ва ба мо нерӯи беандоза мебахшад барои наворҳои беҳтарин баҳри шумо сохтанро.